Асалаки ма, оти табиата би, оти и дарахтора би, ҳама гул кадагия, нигоҳ ки, ои бӯи гула би. Оҳ, мастат мекунад. Оли авр букаш. Дидӣ, ма тра гиҷо овардам. Асалҷон. Ҷон, ҷон. Ман ба хотири ҳамин қадар дӯстдории шумо натонистам як чиро пинҳон кунам. Ту айма ку ҳеҷ чира пинҳон накӯ, бугӯ, рӯи шод бугӯ мара ту. Бугум тона? Вай, бугӯ, чуба намегуфтай? Асалҷон, ман Ҷон! ирӯз зодрӯз дорам. Нафаҳмидам. Ман ирӯз зодрӯз дорам. Эй ҳа, табрик, табрик. Раҳмат. О, чуба ту 2 рӯз пеш нагуфтӣ? О, чуба ту як рӯз пеш нагуфтӣ? О, ман тайёрӣ бибинам. Охи, ина нигоҳ кун, худ мо айшар як 40 километр дур омадагием, ки ягон чи тира туҳфа кардаям намешава. Не ки ман як роҳ дорум, бо ҳами ту ҳами мошини мара, ҳами Опел Каравани мара қабул кӣ. Ман тира туҳфа кардам. Раҳмат. Ай, ман мемирам барои ту. Раҳмат, Асалҷон. Майли, мара гӯш кун, ту ира мефурӯшӣ, ба ягон гов алиш мекунӣ, ба ягон хона алиш мекунӣ, о ягон Матиз кати алиш мекунӣ ку, ихтиёр дар худат. Ман амира тира бахшидам. Зодрӯз муборак шава. Раҳмат, Асалҷони ман. Асалҷони ман. Ай, ман мемирам дар ширини асалти. Рафтем, ҷонаки ман. Рафтем. Рафтем. Дугона, ин мошини кия? Мошини худам. Э, не, кай гирифтӣ? Ай, дина зодрӯз доштум, кучкар нағзидам астай ку, ҳамо падаркам кадак. Ба худо, кавалерот мошинот подарка кард? О, худаш пиёда рафту мошиншамада подарка кард. Дар куҷо? Дар боғи ӯ рӯз саҳар ҳардумон тамошо рафта будем ку. Кадом боғ буд? Боғи ҳардумон дирӯз тамошо рафтем ку. Ҳа. Ана ҳамо боғ да подаркам кард. Шумо ҳам равед, яке ҳамҷо ҷои ба баракат мешавад, ба шумо ҳам яке мошин туҳфа мекунад. Иншолло, ҳози куя бо бисанҷам. Асалҷони ман. Лаббай. Чӣ ба ин қадар зиқ, ягон чи чақчақ вақт мохир шавои табиати зебо, и ҷои хушура ки адрес дод, тра иҷо омадем? Дугонам. Дугона? А. Ин қадар бӯи зебо, бӯи бӯи гулу гулзора би, и бӯи табиата би, чӣ қадар не ки шумо ай гулу табиат да зебоин о. Медонам. Барои чӣ насренитон нестан, зиқ метавӣ, хаста метавӣ? Гап за, Асалҷон, ягон чи бугӯ, бихандем. Мо иҷа чақчақкунӣ омадем, хандиданӣ омадем, суҳбаткунӣ омадем, якдигарфаҳмӣ омадем, ишқварзӣ омадем. Чӣ бихапӣ? Хай, зиқ нашам охи. Дугонам дина зодрӯз доштак. Ҳа. Хай, кавалерш мошинаш подарка карда зодрӯзаш. Ҳа, мошиниш то? О, мошин подаркаш кард. Ту ақаллан мез ман зодрӯзам, ту ҳатто мара табрик накардӣ. Майли, тӯҳфа яъне беста. Асалҷон, ту ҳами қасида зиқ шудӣ? Ба зиқ Ман намешавам. ба худам нанг дорам, номус дорам. Чӣ, мо ту ягон беномусем? Ҳамин мошине ки ҳамун бача арӯс да дугонатида подарка кардаку, ҳамун мошин маъқулайта? Ҳо, ба маъқул. Свети ҳамун маъқулайта? Ҳо. Чиста свети ҳамун, Асалҷон ку, рафтем бозор, чиста свети ана мошин як чулкит мегирам.